дуруд тамошобинони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбори радиои Тоҷикистон аст. пешниҳоди шумо. дар студия Парвина Самандарзода. ЮНЕСКО ташаббуси Тоҷикистонро дар мавриди эълони соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо дастгирӣ намуда, нақша дорад дар таҳияи лоиҳаҳо бахшида ба рушди ин соҳа бо ҷумҳурӣ ҳамкорӣ ба роҳ монад. дар ин бора дар номаи директори генералии ЮНЕСКО Одри Азуле ба президенти Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гуфта шудааст. мо итминони комил дорем ки қатъномаи мазкур ҷиҳати баррасии аҳамияти пиряхҳо ҳамчун ҷузъи даври гидрологӣ ва таъкиди бештари мушкилиҳои ногузир дар соҳаи муҳити зист, тандурустии инсонҳо ва амнияти захираҳои об ки аз обшавии босуръат ва коҳиши пиряхҳо зуҳур мекунад, мусоидат хоҳад кард. зикр намудааст Азуле. ба гуфтаи ӯ, дар доираи барномаи байниҳукуматии гидрологии худ мо аллакай якчанд лоиҳаҳоро оид ба арзёбии таъсири барф ва пиряхҳо дар Осиёи марказӣ оғоз кардем. мо умедворем ки бо шумо барои боз ҳам таҳким бахшидан ба ин tashabbusҳои муҳим ҳамкорӣ намоем. маврид ба зикр аст ки 14 декабр Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қатъномаи соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳоро ки аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон пешбарӣ шудааст, қабул намуд. имрӯз дар агентии обуҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши илми амалӣ бахшида ба қабул гардидани қатъномаи иҷлосияи 77-уми Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, рӯзи ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо ва таъсиси фонди боварии байналмилалии ҳифзи пиряхҳо баргузор гардид. тавре аз рафти баргузории ин ҳамоиш ҳамкорамон Баҳруллои Абдулло иттилоъ дод. дар ҳамоиши мазкур олимону коршиносон оид ба масоили обу иқлим баромад намуда, ташаббуси панҷуми ҷониби Тоҷикистонро муҳим ва назаррас арзёбӣ намуданд. ба таъкиди иштирокдорони ҳамоиш, қабул гардидани ташаббуси Тоҷикистон ҷиҳати эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо дар самти пешгирии хавфу хатарҳои офати табиӣ мусоидат менамояд. идомаи хабарҳо. Тоҷикистон ба Русия боз ҳам бештар меваву сабзавот содир мекунад. ширкати роҳи оҳани Русия тахфифи 50% худро барои содироти меваву сабзавоти Тоҷикистон ва Узбекистон ба шаҳрҳои мухталифи Русия барои соли 2023 тамдид кардааст. намояндаи тиҷорати Русия Евгений Каренков гуфтааст ки истеъмолкунандагони Русия ба маҳсулоте ки таҳти тамғаи Made in Tajikistan ворид мешавад, талаботи зиёд доранд. истеъмолкунандагони рус ба зардолӯи тарутоза ва хушк, ангур, олу, гелос ва тамашк, хушкмеваҳои гуногун талаботи зиёд доранд. нархи пули миллии Тоҷикистон, Гурҷистон ва Арманистон дар баробари доллар болоравии бештарро нишон додааст. дар ин бора хабаргузории Блумберг иттилоъ медиҳад. ба навиштаи манбаъ, арзҳои кишварҳои собиқ шӯравӣ имсол дар радабандиҳои ҷаҳонӣ дар ҷойҳои аввал қарор доранд. гуфта мешавад ки бино ба афзоиши интиқоли пул, иқтисоди Тоҷикистон тавонист дар соли ҷорӣ 7% рушд кунад ки дар қиёс ба пешгӯиҳои қаблӣ рушди 4-5%-ро пешгӯӣ мекарданд. дар Тоҷикистон ҳаҷми интиқоли пул дар 6 моҳи аввал тақрибан 50% афзоиш ёфтааст. Блумберг қайд кардааст ки таъсири бештар ба нархи пули миллӣ асосан ба ҷумҳуриҳои хурд расидааст. ин охирин хабар дар ин нашр буд. то нашрҳои минбаъда саломату сарбаланд бошед.